Аввалин қадами устувор, аввалин муаррифии варзиши ниёгон ба оламиён дар чемпионати ҷаҳон, фатҳи пайраҳаи умеду орзуҳо дар гӯштингирӣ, ин ҳама мешод дар Тоҷикистон. Рӯзҳои 30-ум ва 31-уми август ба қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе биёед ва рақобати паҳлавонони зиёда аз 60 кишвари сайёраро тамошо кунед. Ибтикори ҳукумати шаҳри Душанбе барои нафарони муваффақ саҳифаи нав аст. Ғолибони нӯҳ вазн миёни мардону бонувон соҳиби 20 000 доллар, ҷои дуюм сазовори 10 000 ва ду мақоми сеюм ба 5000 доллари амрикоӣ сарфароз мегарданд. Маблағи умумии ҷоизаҳо 400 000 долларро ташкил медиҳад. Даромад ройгон аст. Тантанаи бозии бурдноки лотарея бо панҷ адад айфони 15 Про ва Тойота Кемри 6 чемпионати ҷаҳонро шукӯҳи дигар медиҳад. Марҳабо ба макони баргузории қаҳрамонии ҷаҳон!